салом дӯстон, Барселона боз як ғалабаи бузург ба даст овард. Ин дафъа Валенсияро дар майдони худ бо ҳисоби 5-0 шикаст дод. Хет-Трики Ферран Торес, бозии олӣ аз Педри, ду паси головар аз Рафиня ва голи навбатии Ламин Ямал. Даста зери роҳбарии Ханси Флик тадриҷан ба авҷи худ мерасад ва ба марҳилаҳои муҳим ворид мешавад. Имрӯз мо бозиро таҳлил мекунем, лаҳзаҳои асосиро баррасӣ мекунем, бозингаронро месанҷем ва дар бораи ояндаи БАРСА дар Ла Лига ва ҷоми Испания суҳбат мекунем. Вале пеш аз он мехоҳам шуморо ба канали телеграми худ даъват кунам. Агар шумо мухлиси Барселона бошед ва мехоҳед ки аз ахбори даста ва таҳлилҳои бозиҳо бохабар бошед, пас ба канали ман ҳамроҳ шавед. Онҷо мо ҳар як бозиро муҳокима мекунем, фикрҳои худро баён мекунем ва ҳамдигарро мешунавем. Ссилкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Ҳамчунин дӯстон, мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. шумо метавонед бозиҳои Барселона ва дигар рақобатҳои футболиро бозам ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи TG БАРСА, ки шумо метавонед дар аввалин пардохти худ дар вақти регистратсия кардан то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. ҳоло бошад ба бозӣ мегузарем. Барса бозиро бо фишори сахт оғоз кард. ҳанӯз дар дақиқаи сеюм ҳисоб кушода шуд. Балде дар тарафи чап хеле зебо гузашта ба марказ партов ва Ферран Торес тӯбро ба тури дарвоза зад. Пас аз ин Барса бозам фаъолтар шуд ва Валенсияро ба зери фишор гузошт. дар дақиқаи 17 Ферран голи дуюмашро зад. ӯ дар дохили ҷаримагоҳ хуб кушода шуд, пас гирифт ва тӯбро аз болои дарвозабон вориди дарвоза кард. довар варро санҷид, аммо ҳамаи чиз қоидавӣ буд. гол қабул карда шуд. танҳо пас аз 30 дақиқа Барса аллакай 4-0 пешсаф буд. Фермин Лопес як голи зебо зад. пас аз он Торес хет-трик кард ва голи сеюмашро ба нишон расонд. дар қисми дуюм Барса бозиро оромона идома дод. Ламин Ямал баъд аз як зарбаи баргашташуда гол зад ва натиҷаро 5-0 кард. Валенсия кӯшиш кард ки чизе анҷом диҳад, аммо онҳо ҳатто як гол ҳам зада натавонистанд. ин аст бозии тимҳои бузург. аз аввал бо шиддат баромада дар 30 дақиқа ҳисобро ҳал кардан ва оромона бозиро идома додан. Барса аллакай чанд маротиба чунин пирӯзиҳои бузургро ба даст овардааст ва ман шодам ки даста ба ин сатҳ расидааст. Ферран Торес маро ба ҳайрат овард. чунин менамуд ки мехоҳад Валенсияро аз гузаштани худ пушаймон кунад. Хет-трик дар як тайм сатҳи баланд. Педри бошад хеле хуб бозӣ мекунад. ба назар мерасад ки ӯ дар айни авҷи худ қарор дорад. бозии навбатӣ бо Севилия аст, аммо бо чунин Барса ман ором ҳастам. акнун дар бораи бозингарони Барса суҳбат мекунем. Войцех Шесни бозии ором дошт, аммо дар аввал чанд маротиба дарвозаро наҷот дод. ҳоло Барса бо хатти дифои баланд бозӣ мекунад ва нақши дарвозабон муҳим аст. Шесни хуб кор мекард. Жуэл Кунде дар муҳофизат устувор буд. кори зиёд надошт, аммо вазифаашро иҷро кард. Пау Кубарси чӣ гуна як бозингари 17-сола метавонад ин қадар бобоварӣ бозӣ кунад? ба ман мефаҳмонед шумо? ӯ гӯё муддати тӯлонӣ дар Барса бозӣ карда бошад. як бархурди муҳими ӯ дар вақти зарбаи хатарноки рақиб нишон дод ки чӣ қадар боваринок аст. Алехандро Балде пас аз ҷароҳат боз ба сатҳи баландаш мерасад. ӯ дар бозии имшаб хеле фаъол буд ва голи аввал маҳз бо кӯмаки ӯ ба даст омад. бисёр вақт мо аз муҳофизати Барса шикоят мекардем, аммо ҳоло вазъият дигар шудааст. Шесни ба даста мутобиқ шуд. Кубарси ҳар бозӣ беҳтар мешавад ва Балде дубора ба сатҳи аввалаш бармегардад. Пау Кубарси як бозингари ҷавон аст, аммо боварӣ ҳосил кунед ки ӯ метавонад яке аз беҳтарин ҳимоятгарон шавад. акнун дар бораи нимҳимоятгарон. Френки де Йонг бозии хеле ором ва боваринок анҷом дод. ӯ марказро назорат мекард, тӯбро гум намекард ва даста бо кӯмаки ӯ тавозунро нигоҳ медошт. Педри стуни асосии Барса дар миёнагоҳ. ӯ тамоми бозиро назорат кард ва паси головари ӯ ба Фермин Лопес беҳтарин буд. Фермин Лопес нишон дод ки барои Барса хеле муҳим аст. ӯ бо суръат рушд мекунад ва ба як бозингари муҳим табдил меёбад. Фермин як кашфиёти ҳақиқии Барса аст. ӯ футболро бо қувваи зиёд бозӣ мекунад ва хеле фаъол аст. ҳоло ман гуфта наметавонам ки ӯ аз гави ё Дани Олмо заифтар аст. ва Педри, ӯ бозиро ҳамон хел пеш мебарад ки гӯё Хави ва Иньеста ба ӯ сирри футболи Барсаро омӯхта бошанд. ҳоло дар бораи ҳамлагарон.
Ферран Торес беҳтарин бозингари бозии буд. Хет-Трик як намоиши беҳтарин аз ӯ. Рафиня ду партофти головар дод ва дар майдон хеле фаъол буд. Ламин Ямал боз гол зад ва 25-мин саҳми голии худро дар мавсим қайд кард. Ферран собит кард ки ӯ як ҳамлагари сатҳи баланд аст. Рафиня як бозингари бисёр эҷодӣ мебошад ва Ламин Ямал бошад ояндаи Барселона аст. БАРСА ба сатҳи хеле хуб расидааст. Бозии навбатӣ бо Севилья осон нахоҳад буд, аммо бо чунин БАРСА мо бояд ғолиб бароем. Хулоса, ин гуна ғалабаҳо ба мо боварӣ мебахшад. БАРСА собит мекунад ки барои ҷоизаҳои калон мубориза мебарад. Ҳоло бошад бозии навбатӣ бо Севилья пешоруст ва агар мехоҳед тамоми бозиҳоро бо ҳам муҳокима кунем, ба канали телеграми ман ҳамроҳ шавед. Онҷо мо ҳама хабарҳои БАРСАро муҳокима мекунем. Ба ҳамаи шумо ғалабаи навбатии БАРСА муборак бошад. Бо шумо будам ман мисли ҳар вақта Муҳаммад Гейров. Хай ба чӯча. Дар паноҳи Аллоҳ.